سلام علیکم خانم عزیز. یک بار در خوابگاه дарамон судан. Баъд ҳамин манам духтараки казан каса доим як ҷоя будем. Се кас нем, як кас монд ки гузошт приступ медод, гашт омад. Баам духтарак бо ҳамроҳӣ мерафтем столови чӣ мегӯянд ошхонамон. таом наметавонистем хӯрда, гашта меомадем ва мешитем, ина нона мегирифтем, меомадем дар отар карда мехӯрем. Ба як рӯз дар чиштагӣ будам ки аз дафтаре ки дуо мехонам байни асршон дар балкон иштагӣ сум ёфтам. Баъд гуфтам ки ман сум ёфтам. Вақте ки мо каникул омадагӣ будам, бародарам ба ман доллар додагӣ буд. Баъд ҳамон долларро як $5 $3 хело ба пули онҷо карда ягон чӣ мехаридем. Баъд ҳамун дар як дафтар $20 дар гиҷой монда будам. Ира раҳмати худованд мегӯям ки мондам, фаромӯш кардам ки ҳамун сумам монам дар гиҷой. Яке дафтар саҳифа карда дуо хонда будам, саҳифа зада дуо хонда будам ки яке ҳамун сумам яке пайдо шуд. Дидам гуфтам сум будай дар инҷа. ҳамон вақта мо 2 моҳ буд ки стипендия намегирифтем, надоштем пул. Хеле стипендия духтаракҳо мегирифтанд, дар дасти ман медоданд ки маро калони хушон интихоб карда гирифтанд. Стипендияо дар дасти ман меистод. Духтаракҳои ай Дагестан, ай чиз СССР буданд, ай кишварҳои СНГ мегӯянд озику. Баъд ҳамун духтаракҳо казан гуфтанд ки дар Фирӯза тиен, Фирӯза ҳама калонуне, ҳамун дар ма ҷамъ мекарданд, дар шкафи дигар духтар мемондем мо. Баъд ҳамун қисм гирифта як ҷоя мерафтем, ягон чӣ харида омада як ҷоя мекардем, мехӯрдем. Баъдам омадам гуфтам ки ман сум гуфтам як чӣ ёфтам, гуфтам дафтарам кани ку бугӯ чӣ ёфтам, ки духтара дарофаҳмид, гуфт пул ёфтӣ? Гуфтам ҳо. Чанд пай ёфтӣ? Баъд гуфтам ки намегӯям. Бугӯ мефорам, бираем ягон чӣ бихарем. Мегӯяд 2 рӯз шуд ягон чӣ нахӯрем, гишнаем мехел. Баъд гуфтам ки ҳо ёфтам. Баъд рафтем $5 суми ҳамун суданӣ кардем. $5 як хеле чӣ харидем омадем. Моҳи бирён харидем, мурғи бирён харидем. Як шаҳри мусулмон ки аст ҳалол. Салат чизо харидем, мевагӣ харидем. Омадем ҳамаи духтароро фарёд кардем. Духтароям чӣ мегӯянд иностранцо, африкоиро чанд духтаре ки дар квартира буд, омадем шиштем як ҷоя. Як шикамсари гуфти тоҷикро задем, то чанд қарак мезанӣ ку гуфти тоҷикои дам намезанӣ, то хелеро мегардӣ. Якборам хеле агиб сум ёфтем. Бо як бор дигаам хел бо стипендиямон вай шуд 2 моҳ буд, 3 моҳ будем доданд. Як ҷо моро меҳмонӣ даъват карданд. Чӣ шуд, конференсия чӣ чизе шуд ки намояндон омаданд аз сафорат, аз Россия, аз Москва моро даъват карданд. Рафтем ба ҳамон ҷои духтараки ҳамун судонӣ қати шинос шуд. Баъд ҳамун гуфт моро меҳмонӣ даъват кард. Меҳмонӣ қати тамошо дар чиз дарёи Нил мебарем шуморо, занҳоро. Баъд моро занҳоро гурӯҳ гирифтанд бурданд. Баъд вақте чишиданда, гусл карданда, дар як коғаз печондагӣ маро гуфт тӯҳфае барои шумо, гуфт. Барои шумо тӯҳфае гуфт. Баъд ки калонтон? Баъди духтаракҳо гуфтанд ки нами калонмон ҳамия дамитиен. Дасти ма доданд. Бо ҳамон рӯз мо сум касе қарз гирифта раҳпулӣ карда рафта будем. Ҳатто суми раҳпулиам надоштем ки меҳмонӣ барем. Баъд омадем ҳамун варақа мекушем ки сум медоданд. Варақ суми ҳамун занак мода сум дода. Бинем дар ояти Қуръон мегӯяд ку касе ки аз худованд метарсад, тақво ба худованд дорад, робита ба Аллоҳ таоло дорад, худованд аз як ҷои ризқ метиҳад ки худаш дарак намеёбад. Ҳамн инсон ҳис намекунад, дарк намекунад ки аз куҷо ҳамун ризқ омад. Бинем ки чӣ хел ҳамин моро тӯҳфа гуфт. Баъд омадем дар хобгоҳ кушодем ки сум додаранд, суми судонӣ. Ба ӯ суми қарз рафтем ки судониё нагирифтанд. Судониё бо як одат доштанд ки сум ки мегирифтӣ, сумро мегӯянд агар додӣ қатъи дигар гап намезанам. Нагирифтанд сумшон, аз суми ки раҳпулӣ кардем, қарз кардем. Байрам буд, дасти ма доданд ҳамун духтаракҳо, гуфтанд монед кай ки дар кор шуд, қисм гирифта ягон чӣ мехарем, мехарем. Дар вақтое ки таомҳои хобгоҳ бисёр ки намешуд, мисол хӯрда наметавонистем, серавған мекарданд ё ки сахт мепухтанд, мода қин буд ҳамун чиёшон меҷӯшонанд. Чиқадр дандонои африкоӣ сахта ки мехӯрданд, вай мо хӯрда наметавонистем. Мехӯрдӣ дандоном гуфтем дар онҷо шикаст дандонро кам напартанд. Африка нахӯрдем, ба дигар чизои сахтшон наметавонистем хӯрд, ки дандономон ай кор мемонад гуфта. Баъд 2-3 рӯз ки намехӯрдем, рӯза мегирифтем, баъд рафта мехаридем меорем. Дар вақти рӯзакушоиамон ифтори ҷамъӣ мекардем, як ҷоя мешитем, ифтор мекардем. Духтарако қати шанбе панҷшанбе ҳам духтарои хобгоҳ ҳамамон рӯза мегирифтем. Ҳамамон духтаракҳои ҳамин чизо дида иностранцо бисёртар бахусус рӯза мегирифтем душанбе панҷшанбе. Баъд як ҷоя шита дар болои столи калон доштем, дар ҳамун чӣ мегӯянд коридори ҳамун вай монда, квартира монда, шита ифтор мекардем. Нам хеле раҳмати Аллоҳ таолост. Худованд
بندر رفشه میخره نیکیم کسی که با او رابطه داشته باشه ما که رابطه که داشتیم نیم خیلی رحمت خدا نمیدیم یک کس ما را سومی داد یا که ما سومی یافتیم یک جای دیگه بله زین سلامت خانه و سبا باشید و لایک بپسید و پکیس فراموش کنید این یادم